Салому алейкум, бародар. На, бародар гуфт, ай ғарибӣ гуфт, фақат телефони ай 1000 боло камерака, ай 1000 то 1500 ам боша, гуфт. Ина, бародар, кадом ина, гуфт, падака. Майли, бародаро, дар память бошед. Ина S21 Ultra, нархиш 1400 сомона. S21 Ultra оригинал сомона, бародаро, оригинал шам дорум, 6000 сомона оригиналаш. Ина иш 1400 сомона. Ина иш Honor, ина 128 га, ина чор камера дора, вспышка дора, Honor Huawei. И дар Москва, бародаро, бениҳоят қиматай, дар Москва бениҳоят қиматай, нархиш 1500 сомона. Дар Москва 18 20 ҳазори Русия истифода бурдаги даже. Наиш Redmi Note 9, 1450 сомон. Наиш A01 плюс, A01 плюс, нархиш 1100 сомон, коробкаш қатия. Ина, бародаро, мақсад, тамошо кунед, ҳамаи модел телефонҳо дорем. Любой ҷо, бародарои ғариб, айшо ки мо доставка бепулай, любой ҷо, мақсад, бихаред, доставка бепулай, кадом бигира, любой ҷо доставка мекунем. Нею Redmi 9i, Redmi 9i 750 сомон. Доставка любой ҷо мекунем. Не, Redmi Note 8 иш. Note 8 1200 сомон, на, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18. Тамошо кунем, бародаро, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намия.